салом алейкум бародарони азиз меҳрубон. мо барои шумо боз мошинҳои хубтар гуфтем ба нархи арзон ёфтем. тамошо кунед, лаззат баред. мезгарем ба мошини якум Audi. солиш 1991, моторш 2.8, сӯзишвориш бензинай. баъдан дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш бошад механикай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 22000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 124000 рубл мешавад. мезгарем ба мошини навбатии Audi. солиш 1991, моторш 2.3, сӯзишвориш бензин ва газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Душанбе. нархш бошад 14000 сомоние ки ба рубли имрӯза мо гардонем 78000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занед, маълумоти хубтарро ба ахирашон дастрас кунед. мезгарем ба мошини навбатии мо. мошини навбатии мо Daewoo Leganzi. солиш 1997, моторш бошад 1.8, сӯзишвориш бензин ва газай. баъдан дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш бошад механикай. қарор дорад дар куҷан. нархш бошад 18000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 101000 рубл мешавад. мезгарем ба мошини навбатии мо ВАЗ 2199, солиш 1999, моторш 1.5, сӯзишвориш бензин ва газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар Истиқлол. нархш бошад 15000 сомоние ба рубли имрӯза гардонем 84000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занед, гуфтем бо худмат бояд чи муомила мекунем. мезгарем ба мошини навбатии мо. ВАЗ 2115, солиш 2005, моторш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш бошад механикай. нархиш 19000 сомоние ки ба рубли имрӯза мо гардонем 107000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занед, гуфта бояд чи муомилаи хубтар қати шумо мекунем. ахир занг занед, мегапонем. мезгарем ба мошини навбатии мо. Kia Rio. солиш 2010, моторш 1.5, сӯзишвориш бензин ва газай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархиш 11000 сомоние ба рубли имрӯза гардонем 62000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занед, бо маълумоти хубтарро ахирашон дастрас кунед. мезгарем ба мошини навбатии мо. ВАЗ 2105, солиш 1986, моторш 5.05, сӯзишвориш бензин. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занед, вақтно қайтон чапчап мекунед. занг занед, бопурсенаш маълумоти хубтар бештарро чим ба мо худшон хубтар барои шумо мегӯянд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ саломат бошед, обод бошед. то видеои оянда.